салом арз мекунем ба ҳамаи шумо дӯстони гиромӣ. Бозам мо дар кӯчаҳои шаҳри Душанбе қарор дорем. Назари андешаҳои мухлисони футболро дар мавриди бозии ҷавобӣ миёни дастаҳои Челси ва Реал Мадрид хоҳем пурсид. Агар бозии аввалро дида бошед, пас ҳатман дар мавриди бозии ҷавобӣ назари андешае доред. Меравем. ман фикр дорам дар ин бозӣ ҳадяқал бо тафовути 2 гол Реал Мадрид ғалаба карда метавонад, қадами устувор ба даври баъдӣ мегузорад. Реал Мадрид дар муқобили Челсие ки Лемпардро муваққатан ба симати сармураббигӣ овардааст, пирӯз шуда метавонад ва инҷо албатта бемавобо бисёриҳо Реал Мадридро фаворит медонанд. дар ин рақобат аз худ ҳангомаро нишон бидиҳад. Ба андешаи ман дар ин ҷуфт бошгоҳи Челси бо натиҷаи 4-3 бошгоҳи Реалро шикаст дод. ба фикри шумо Реал ғалаба мекунад ё Челси? ба фикрам Челси ғалаба мекунад. Он мебарад. дар ин бозӣ Реал Мадрид пирӯзиро ба даст меоварад. ман Челсиро мухлисӣ мекунам ва ба фикри ман ғолибияти ин мусобиқаро Челси ба даст меорад. ман мухлиси дастаи Реал Мадрид ҳастам. дастаи Реал Мадрид метавонад ба осонӣ дар марҳилаи якчорниҳоӣ ки муқобили Челси бозӣ мекунад пирӯз гардад. фикр мекунам фаворити асосии ин бошгоҳи шоҳона ба ҳисоб меравад. чунин буданд назар андешаҳои мухлисони футбол дар мавриди бозии мазкур. тавре ки дидем, аксаран Реал Мадридро муддаии асосӣ барои пирӯзӣ медонанд. шумо низ назари худро ҳатман ки дар поёни ин видео бинависед. то дидорҳои навбатӣ.